хел дар пиндодо пардохт кунем? Аввал корти MasterCard мегирему, наворо то охираш тамошо мекунем. Бо корти MasterCard мо метавонед дар интернет ва сервисҳои машҳур пардохт кунед. Кортро дар худи Алифмо биё сайтамон дархост кунед. Имрӯз кортамонро ба пиндодо пайваст карда ягон чиз мехарем, рафтем. Барои ин дар барнома ана ба ин тугмача пахш мекунем. гӯё ба ҳуҷраи шахсиямон мегузарем. дар ин ҷо ба ана ҳамин дилак пахш мекунем. корт пайвасткунӣ дар ана мин ҷо аст. дар ин ҷо рақами корти MasterCardро ворид мекунем ва ба тугмачаи сурх пахш мекунем. акнун ному насаб, муҳлати корт, се рақами пушти корт яъне CVV рамзро ворид мекунему ба тугмача пахш мекунем. акнун дар ин ҷо рамз мегузорем ки онро ҳар гоҳ ҳангоми пардохт кардан ворид мекунем. ана тамом, кортамон пайваст шуд. акнун мегузарем ба харидани мол. моли лозимаро интихоб мекунем. ана ба ин тугмачаи сурх пахш мекунем. дар ин ҷо андоза, ҳаҷм ва хусусиятҳои молро интихоб карда ба тугмачаи сурх пахш мекунем. мегузарем ба пардохт кардан. дар ин ҷо ҳамон рамзе ки ҳангоми пайваст кардани корт гузошта будем, онро ворид мекунему пардохт автоматӣ мегузарад. ана тамом, ягон ҷои мушкилӣ надорад. наворо ба наздиконатон равон кунед, то ки корт гиранд, худашон чизҳои лозимаашонро пардохт кунанд.